Ассалому алейкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстои азизи ман, ана бисёриҳо гуфтанд ки мо бовар надорем ки ҳамқа пул кор карда бошед дар Атоми. Ман бо гуфтаисам духтаро, Атоми корхонае нест ки дар як моҳ як бор шуморо пул тия ё дар 20 рӯз як бор пул тия, дар як моҳ 6 бор пул метия ва обязательно шумо ҳамқа пули калон кор мекунед. Таблицаҳоро менмонам бинед. Биҷода ки значоки эмай мои вознаграждения, ана мо пул гузаштагиҳа ҳамон числа 6 бор дар як моҳ шумо пул мегиред агар кор кунед. Оста мешава. Аввал 1000, баъд 2000, баъд 10000, баъд ҳама хеле оста кор мекунем. Ман и $6000 6 моҳ кор кардагим духтаро, ай май то нами моҳи ана октябр. Ва вақте ки уже боло мебарой пула двойной уже дига кор кардан мегирӣ. Барои ҳамин агар хоҳӣ дар ширкати Атоми ҳамроҳи мо кор кардан, рақамода бинавӣ. пул кор кардан дар ин ширкат беҳад осонай, ба ӯ хотире ки расход надорад духтаро. Шумо маҷбурӣ харид намекунед. Регистратсияш 6 моҳ вақт дорӣ. Кай хости харид мекунӣ. Ҳеҷ ка ҳақ надорад. Бигар тест ки каталог маҳкам меша, каталог дар иҷо иваз намеша ва лични бали шумо ҳеҷ вақт намесӯзад. Касоне ки сайти российскати регистратсияен ба зудӣ сайти Тоҷикистон ҳуй мешава, просто перевод мекунанд то сайти Тоҷикати алакай метонем маошотона гиред. Барои духтарако рақамон рӯи экрана бинависе, оиди кор маълумоти пурра метимтон. Короче, дӯстои азиз, иним қадар шоколада бо як чанд тай дига дошт, чанд касда тақсим кардам. Ята подписчики мо рои кадай, не рои накадай, худаш омадай. Мо ирӯз да диляфрӯз қайд дада донкани бидем. Бечораи қадар ждат кадай омадем, қадар шоколад мондуд, я духтари фасон. Хай фасон буда не ки маша диляфрӯз буй духша бго. На май Россия вода. Дури пакетам буй дух мека. Хулоса қадар шоколад овардай мара як соат бо бечора ждат кадай. Ана да Атоми регистрация мешава. Баъд хулоса чӣ кадак номашчай. Шоколадоша додакмон. Рохшонда датаметам. Хай бо ятай тақсим кардем да усу. Ана одамо медонам ки ман шоколада нағз мебинам. Бо имена ман Алёнушка Ракати ана нағз мебинам. Намечай бабаевский. Так что рахмати калон гуна. Даже ман успед накардам номша пурсим чи ай. Хай паспортша сай барои регистрация Атоми рои кадаги. Так что в группе встретимся. Духтарако, один проблемаи краскара гуфтестен. Ман чанд қашуд и свет краска накарда будам, ки медонед чи шуд. Ман рафтам нохунома тоза куним. Не, асосан краска кунӣ рафтам, баъд чанд минут бояд бестику я 20 минут бояд ман меистодам. Гуфтам э нохунома тоза кунам, успед мекунам, ҳо гуфт. Баъд нохунома тоза кардам ки вақта зиёд илиф уже дигари чида шидаги будам. Миём ки ҳамқа сиёҳ шидаги. И сиёҳ ҳамнаи сай берун да камтар красно-каштановый цвета. Хайди гамне ки омӯхта шаваям хали. Шумо зарда омӯхта шуда бдоз мегаи безебай. Лекин шумо омӯхта мешаваи света. Ана саҳар қатида иҷози завтракали сам наконец-то мода болои стол завтракали стем. Ана зирхушона гуфтам биё шоколад табақ. Ман мехезам тарафи корхона мерам, як галакор дорум. Кай шушти дина? Ирӯз рӯзи дигае бра. Бо ҳар рӯз мешувам. О дина буд, ирӯз рӯзи навай. Мегам дандон машуда будем. Бра тез. Дӯстои азиз, стул омад. Чӣ хел ки ман шумо гуфтам 4 тайнаи стул. 4 та. Вай када овардиян, сос када овардиян. Якта стол болоша чӣ кадиян. Клёнка собирать кадаги. Оз майра мемонам шумо бинед чӣ хел ин хушрӯ столай. Ино меган намон да ҳами нашин. Ман мегум демонай чин шумо мемонем. Дӯстои азиз, нигоҳ кунед. Чӣ хел гулои хушрӯ ман ай ҳавлин чиндам. Нами гулои сурх беҳад гулои хушрӯан. Гуфтам ки ира ҳеварам барои хунхона худаш оварда буд. Мо пешдастӣ карда гирифтем. Ана ҳозир дӯсто, ман ёрада ваза мемонам. Ана тамошобинои азиз, ман дар иҷа маслиҳат дорам қадирамонали ки ҳами охири моҳи октябр ман Россия равам ё ноябр. Шумо чӣ мегед ҳамин гап мардак? Ана не ки ман бояд охири ноябр равам. Барои чӣ? Барои ки мо ноябрам не, аввали декабр бояд ман барам ки мо 16
декабр встреча дорем 5 солаги атоми дар Москва таҷлил мегардам. Ма дар сайти российский регистратсия штегим бароями ана намедонам ки ибема бхезим ба ям бо видео книшда бхезим ба интерьерша цвети кухняша подобрать кадесте устош патива ефте сурати девол тарои к сурати девол гирифтестай паша бо паша дӯстон ман чӣ гуфтам як кас нависа айрӯзе ки атон дромаҷам катаги мекиника мен бахшая дар ҷума катаг кардам оли ман ясм пула нагирифтам атоми нав мерам мегирам ну пула гирифтум бабиге ки катаги мекини мега комментария менависам ҷавоб намети дафша ами ки буд оз мара гӯш кардӣ охи комментария да медоне пеш чӣ хел осон буд ютуб ҳозир дромадану творческий студия я проблема да асар скачать мекунӣ пеш дига хел буд ҳозир қиин шудага пеш медиди резко ответ менависти тамом так что ман каттагӣ накардам бара дафша гуфти хайна дафшидам неки намешава ки ман дафшам агар канали ман брои барои худа ана барои ми дӯстои азиз комментариёда намешава сразу ҷавоб дода баъд комментариё мо дар чӣ мондагим дар рассмотрения комментарияшон намеброя ба хотире ки ман вақтои охир дидам ки ҳама блогерҳо комментариёшон дар рассмотрения я ман озодӣ баён додам шумо да ки ҳақорат хоҳе ҳақорат чизе хоҳе бинависӣ ка ҳама заблокировать кардагиян комментариётон процесси чи филтр мегзаронанд баъд мисол мемонанд ба ман гуфтам ёхай мара миқадар комментария фақат таъриф монанд удалить шава гапҳо лишниш барои ми комментариҳо дар рассмотрения простить и понять дӯстои азиз ирӯз влоги май дарк меша ба хотире ки май саҳар кория ман гуфта будам дига ҳамин неки намекунам ки ҳамин саҳар ман кория одама ду сумка я одама як ҷо бурдам ки бигираша расидам телефон мана мебардоранд занг мезанам ина ин номер да занг зан ман мегум кори ман зангзанӣ нест кори ман пакета овардания ман пакета овардам ту худат занг зан буфуроям бигирам издеваться дорӣ гуфтам ту чӣ гап задасти мега издеваться гуфтами ман вақт ман расход када овардам таи хонаи ту дар расидам ту мара кинкира занг зан бигирам пакета асабу маъмудам вайрон кард рост хона омадам даже офис нарафтам ами ирӯз влог нашуд намаша омад маша и чизоро дар иҷа намон бира либос табукаш бупаз мар биромада рафтестам влог вообще съёмка накардам ӯзи ма падида дашт биромадестем пай корбор рафтестем бегарда як тарафои сиёма бояд бирем ана баъд уже пагаҳ шумо влоги давоми ирӯза тамошо мекунем маша навома навгариёра ди пишак ози гуштора мехӯра анам ха дӯстои азиз ҳаматон да хайр ирӯзашта ба хотире ки асабо вайрон буд ман дига видео накардам ирӯз ҳақорат када омад мамузанака мардакшам ҳақорат кардани будум хай бо астағфируллоҳ гуфтум марда шудам хубай бе ҳақорат нагум хавайни причём мара илтимос кардам пакетора гир бар не ки иша гап заниша мебини номерда занг зан ман чӣ занг мезанам гуфтум ин кор так хосанам ха дӯстои азиз одамро кор мефармонад ё ки ягон каса ягон чи илтимос карде бинем ки ҳамун кор гладка брава нарава одам бо асабиш вайрон шава як рӯзуш мисол бисӯзад хай дӯстои азиз то видеои оянда